Занак, майли, ма кор дарафтам, хита эҳтиёт ки, хоб. Хоб, нағз рафта бин, роҳи сафед. Худоё, шавҳарма дар паноҳат нигаҳ бидор, дар касбу кораш баракат бите, соз рафт, саломат биёя, Худовандо, омин, Аллоҳу акбар. Худоё, дар каму беш ҳазорон бор шукр. Аллоҳу акбар. Ё Аллоҳи меҳрубон, бар ҳар нӯшу неъмате, ки дар оилаи ма додаӣ, ҳазорон бор шукрона мекунам. Худованди бузург, шавҳарма дар паноҳат нигаҳ бидор, омин, Аллоҳу акбар. Ё Худои меҳрубон, шавҳарма дар паноҳат нигаҳ бидор, аз ҳар балои заминиву осмонӣ, офатҳо нигаҳбон бош, омин, Аллоҳу акбар. Ҳозир. Ай мардак, омаден? Корда нарафтен? Худованд дар паноҳаш нигаҳам карда. Астағфирулло, бигӯен, чӣ гап шид? Дар раҳ тез мерафтам, як мошини калоне ай пешам бурмад, нохуд тормоз кор накард. Худованд маро дар паноҳаш нигаҳ карда. Дуоҳома ба даргоҳ.